дуруд ба шумо дӯстонам. Аз навигариҳои футбол ҳарф мезанем. Муҳофизатгари тими миллии Тоҷикистон Зоир Ҷӯрабоев дар Суперлигаи Ӯзбекистон дастаашро иваз кард. Акнун ин бозигари 24-сола дар бошгоҳи Нефтчии Фарғона, ки онро сармураббии собиқи бошгоҳи Истиқлол Виталий Левченко роҳбарӣ мекунад, ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Дар мавсими гузашта Зоир Ҷӯрабоев шарафи тими Сурхони Тирмизро ҳимоя кард ва дар Суперлигаи Ӯзбекистон 16 бозӣ анҷом дод. Зоир Ҷӯрабоев аз соли 2016 инҷониб бозигари тими миллии Тоҷикистон мебошад. Дар ин муддат ӯ дар ҳайати тими миллии кишвар 24 рақобат анҷом дода 1 гол задааст. Акнун ба навигариҳо аз ҳаёти Криштиану Роналдо таваҷҷӯҳ кунед. Ҳарчанд рӯзноманигорони араб саҳифаҳои иҷтимоӣ ва хусусан ютубашонро дар бораи иштироки Криштиану Роналду дар ҳайати Ан-Насри Арабистони Саудӣ бо дурӯғҳо пур мекунанд, ҳоло Роналду наметавонад дар ҳайати дастаи Ан-Наср ба майдон ворид шавад. Зеро клуби футболи Ан-Насри Арабистони Саудӣ бо ҷурми зиёд будани бозигарони аҷнабияш ва қарзаш дар назди легионерҳо ҳуқуқ надорад, ки Криштиану Роналдуро дар ҳайати Ан-Наср ба майдон барорад. Аз рӯи хабари нав, Криштиану Роналдо баъди аз ҳайати дастаи Ан-Наср хориҷ шудани Венсан Абубакар, ки пеш аз муҳлат даста ҳамаи маблағҳояшро таслим намуда аз даста ҷавоб додааст, метавонад рӯзи 22 январ дар муқобили дастаи Иттифоқ вориди майдон шавад. Зеро лимити легионерҳо баъди аз даста рафтани Венсан Абубакари камерунӣ мувофиқи қоида гардидааст. Дар бозии навбатии Ан-Наср, ки бо Ашшабоби Ар-Риёз рӯзи 14 январ мегузарад, ӯ ширкат нахоҳад варзид. Дейли Майл хабареро ба нашр расонидааст, ки Криштиану Роналдо дар лигаи бартари англис бо муҷозоте аз 2 бозӣ маҳрум карда шудааст ва набояд дар бозӣ бо Аттой, ки сипарӣ шуд, ва Ашшабоб, ки 14 январ мегузарад, ба майдон барояд. Дар сурати ба бозӣ даромаданаш аз рӯи муқаррароти ФИФА Ан-Наср ба ҷазо кашида хоҳад шуд. Хабари хуш барои мухлисони Роналдо он аст, ки баробари ба Арабистони Саудӣ омадан ӯ силсилаи рекордҳои худро бештар кард. гузориши мустақими маросими муаррифии ҳамлагари мумтозу шӯҳратдиёрро ба таври онлайн беш аз 3 миллиард тамошобинон манзур карданд, ки ин аз бозии ниҳоии ҷоми ҷаҳони Қатар 2022 бо ширкати дастгоҳи мунтахаби Аргентина ва Фаронса 1 миллиард бештар мебошад. Беш аз 40 телевизионҳои ҷаҳон ин маросимро зинда пешкаши бинандагонашон карданд. Педру Сепулведа дар Твиттер дар ин бора хабар додааст. боз як хабар аз забони Криштиану Роналду. ӯ аз роҳбарияти клуби футболи Ан-Наср хоҳиш кардааст, ки шартномаашро бо муҳофизатгари дастаи мунтахаби Португалия ва клуби футболи Порту Пепе ба имзо расонад. Аз рӯи хабари манбаъ, Роналду ин хоҳишашро дар вақти бастани шартномааш бо клуби Ан-Наср маслиҳат кардааст. Дер нест, ки Ан-Наср боз бо як футболбози португалӣ ҳайаташро пурқувват кунад ва боз аз як легионераш маҳрум гардад. хабари дигар, ҳамлагари машҳури камназири уругваӣ Луис Суарес расман бозигари дастаи Гремиёи Бразилия гардид. маросими бошукӯҳи гузаришаш чанде пештар ба амал пайваст. Луис Суарес бо ҳузури 10 000 мухлисон дар варзишгоҳи хонагии Гремиё ба майдон омад. муддати шартнома то моҳи декабри соли 2024 пешбинӣ шудааст. охирин дастае, ки Луис Суарес дар он ҳунарнамоӣ кард, ин Натсионали Уругвай буд. ӯ дар ҳайати ин даста чемпиони Уругвай гардид ва 12 вохӯрӣ гузаронида 5 тӯб ба дарвоза заду 3 паси голӣ дод. ба наздикӣ Луис Суарес дар ҳайати дастаи мунтахаби Уругвай дар 3 бозии ҷоми ҷаҳони Қатар 2022 низ ҳунарнамоӣ кард. ҳарчанд даъвогари асосии ин бозингар клуби футболи Алхалиҷи Арабистони Саудӣ буд, ки дар 18 моҳ маблағи 5 миллиону 620 ҳазор евроро пешниҳод кард, аммо Суарес Гремиёро авлотар донист. Луис Суареси уругваӣ 35 сола буда 2 карат чемпиони Уругвай, чемпиони Нидерландия ва соҳиби ҷоми ин кишвар бо Аякс, соҳиби ҷоми Лигаи футболи Англия, 4 маротиба чемпиони Испания бо Барселона, соҳиби 4 ҷоми Испания, 2 суперҷоми ин кишвар, ғолиби ҷоми Лиги чемпионҳои Аврупо, суперҷоми Аврупо, чемпиони ҷаҳон миёни клубҳо, чемпиони Испания бо Атлетико мебошад. ҳамчунин бо мунтахаби Уругвай унвони қаҳрамониро дар чемпионати Амрико соли 2021 ба даст овардааст. ин буд он хабарҳое, ки мо мехостем пешкаши шумо гардонем. хайр, то бозид, худро эҳтиёт кунед.